сокинони деҳаҳои дурдасти ҷамоатҳои деҳоти ба номи Акрам Ҳасанов ва Сабои ноҳияи Шахринав низ ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо ташкил намудани намоиши ҳунарҳои мардумӣ, бозиҳои варзишии шавқовар ва барномаҳои рангини консертӣ истиқбол гирифтанд. аз ҷониби хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва бонувони минтақа бо намоиши суруду тарона ва саҳнаҳои ҷолиб таби ҳамдиҳагонашонро шод намуданд. бояд гуфт ки дар ҷамоатҳои деҳот низ як зумра иншооти таъйиноташон гуногун аз қабили маркази савдо, нуқтаи хизматрасонӣ, нонвойхона, сартарошхона, мағоза, сехи дузандагӣ, чойхона, ошхонаву дорухона, кошонаи ҳусн ва сардхона аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкор сохта ба истифода дода шудааст. мо дар ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи дурдасти кӯҳи зиндагӣ мекунем, консертҳо ташкил карда ва мардуми деҳа дар соли 2021 барои ҷашни 30-солагӣ иморатҳои ҷашнӣ ки аз тарафи кошонаи ҳусн, сартарошхона, нобойхона, дӯзандагӣ ташкил карда шуд. имрӯз бошад тамоми мардуми деҳа хурсанданд. мо шукрона мекунем ки дар ватани тинҷу ором зиндагӣ мекунем. сокинон баҳри ободу зебо гаштани маҳалли зисташон кӯшиш ба харҷ медиҳанд. дар ҳақиқат амалӣ гардидани чунин тадбирҳои созандаи ободкорона аз он гувоҳӣ медиҳад ки мардуми шарафманд, хусусан соҳибкорони ватандӯсти минтақа ташаббусҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷиҳати самгузорӣ дар ободии маҳал ва муҳайё намудани шароити созгор баҳри ҳамватанон дастгирӣ менамоянд. мо мардуми дурдасти деҳоти ноҳияи Шахринав аз 30-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи мо консерт ташкил карданд. миннатдорӣ аз раиси ноҳия мекунем, миннатдорӣ аз ҷаноби олӣ мекунем ки манихе дар ноҳияи дурдасти мо дар деҳоти мо консерт ташкил карданд. шукрона мекунем ки ватани тинҷу обод дорем, шароити зиндагии мо хуб аст. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳо дар ноҳияи Шахринав низ нақшачорабиниҳо таҳия гардида барои амалӣ намудани онҳо тадбирҳои мушаххас андешида шудааст. ҳамин тавр сокинони дурдасти ҷамоатҳои деҳоти ба номи Акрам Ҳасанов ва Сабои ноҳияи Шахринав бо рақсу бозӣ ва саҳнаҳои ҷолиб аз ҷашни истиқлол истиқбол гирифтанд.